با فراهم آمدن شرایط خوبی کاری در دوران صاحب استقلالی کشور، مؤسسه دولتی تلویزیونی ورزش همکاری‌های خویش را به خاطر انعکاس بیشتر چرابینی‌های با نفوذ ورزشی به راه می‌ماند. رهبر مؤسسه به کشور اسپانیا سفر کرده با نمایندگان یکی از سازمان‌های با نفوذ ورزشی اروپا لالیگا امکانات‌های همکاری را مورد بررسی قرار دادند. دиректори муассисаи давлатии телевизиони варзиш ва ҳамзамон муовини котиби генералии федератсияи футболи Тоҷикистон Нориён Парвиз дар чорчӯби стратегияи байналмилалии Ла Лига бо мақсади баррасии имкониятҳо ва ба роҳ мондани ҳамкориҳои мутақобилан судманд ба қароргоҳи Ла Лига дар шаҳри Мадрид ташриф овард. Аввалин меҳмони таърихии худро аз кишвари Тоҷикистон дар Ла Лига Октави Аноро сардори идораи шабакаҳои глобалии Ла Лига Қайс Раҳманӣ намояндаи Ла Лига барои кишварҳои Осиёи марказӣ ва Алонсо Аристегуй мутахассиси идораи шабакаҳои глобалӣ ба ҳузур пазируфтанд. баъдан аз ҷониби намояндагони Ла Лига барои аввалин меҳмони таърихии худ аз Тоҷикистон вобаста ба имкониятҳои ҳамкории мутақобила дар самти рушди футболи наврасону ҷавонон фаъолияти академияи футболи Ла Лига дар миқёси ҷаҳон нақши скаутҳои футболи Ла Лига дар ҷалби истеъдодҳои умедбахш маълумоти муфассал пешкаш карда шуд. ҷонибҳо вобаста ба масъалаҳои зикргардида ба мувофиқа омаданд ки дар оянда ҳамкориро густариш ва имкониятҳоро баррасӣ менамоянд. дар фарҷоми гуфтушунид ва вухӯриҳо ҷонибҳо як сафари шиносоиро ба варзишгоҳи муҳташами Ванда Метрополитано анҷом доданд. зимни ин сафар тамоми шароитҳои муосири ин варзишгоҳи хонагӣ бошгоҳи Атлетико Мадрид муаррифӣ карда шуданд.